дар доираи рақобатҳои даври 14-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Олӣ дерби сӯхт байни бошгоҳҳои Хуҷанд ва Истарафшан баргузор гардид. Вохӯрии мазкур дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд сурат гирифт. Ҳисобро дар дақиқаи 10-ум ҳамлагари мизбонон Дилшод Бозоров боз намуд. Дар дақиқаи 23-ум Салам Ашурмамадов ба задани голи ҷавобӣ даст ёфт. Бо ҳамин ҳисоб дастаҳо ба танаффус баромаданд. Дар дақиқаи 54-уми нимаи дуюми дидор бо шарофати голи задаи Фатҳулло Фатҳуллоев хуҷандиҳо ба пеш баромаданд. Ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба суди дастаи Хуҷанд ба анҷом расид. Баъди сипарӣ шудани 14 давр дастаи Хуҷанд бо дарёфти 29 хол дар зинаи дуюми ҷадвал қарор дорад. Истарафшан бошад бо дарёфти 9 имтиёз дар мақоми 8-ум мавқеъ гирифтааст.